ассалому алайкум бародаро, хуш омадтон ба канали ман. Марҳамат, мувофиқи хоҳиш бародаро, 12 микрорайон поён, яъне поёни канал хона бисёри одам пурсосиям. Мана пайдо шуд 6 сотиқ бародаро. Мана ин маҳалли 12 микрорайон. Мана ин маҳалло ҳама гӯштам зиндагӣ кара гаштиянд. ҷоҳош нағз 6 сотиқ замин, 5 дар хонаш ки бародаро. Мана ҳамин дар бародарҷоно. Оби Лучинскиша светиша дар оврагӣ. Намебинтон. Албатта бинитон то охириша. Ҳамеша ман мегӯям мефаҳмонам. Ман ин бисмиллоҳи раҳмони ин ҳавливе даромадем. Гирдош пурра блоки задагӣ ҳавлия маҳкам дарвозашай. Ана. Бинитон. ҳамаш девори худашон, ягон хел девори ҳамсоя не. Мана ин 5 дар ба дарин калидорош ки 5 дар хона. Падвалашай. Падвали калон. хоно арақи пӯш. ҳамаш баҳса ҷуфт. хонаҳои мештагӣ ҳамаш баҳса ҷуфт бародаро. шикатурка карагӣ, полиша карагӣ не, потолок. ҳамаш баҳси потолок бикун, фақат пол мекунтон дар ром тамом. хонаҳои пуркарагӣ мисол мана баҳса ҷуфт ҳамаш. ғайр аз якта калидорча дига ҳамаш баҳса ҷуфт. шумо ҳечи намурад бародаро. якти лайка занем, ҳар чӣ қадр бисёртар одамо бинад, бо бисёртар зия мекунад. подписатсия мекунад бисёртар. ягонта одам мехаранд албатта. якта одам хона кофисаша, якта одам баҳра меёбанд. барои ҳамин лайка мезанем, подписатсия фаромӯш намекунем. подписатсия барои он ки ҳар рӯз хабарҳои канали мо бохабар мешаванд. мана якум, дуюм, сеюм хона бародаро. ҳамаш қоидавӣ потологаш. шикатурка хушро шикатуркарагӣ полаш не ягоншанда бародаро ҳолӣ. инаш чорум, ин калидораш. мана калидораша потолокша нишон медиҳам бинтон. мана инам пурра васса ҷуфт хушро. оби Лучинский дар оврагӣ бародаро албатта. свет дар ондагӣ. оби Наровам ҳа инҷанда. мана ин чорум хона. ҳар чори хонаҳоям калон нӯчобу ёзучаба ҳамаш калон. нами калидорча. мани пеши хона. якта, дута, сета, ин чорта хона. ин тарафани дигар панҷум хона мешавад. 5 дар хона ба дарин бародаро. мана инаш панҷумаш. таги ин хона мана бародаро подвал. ин подвали болош пурра релсҳои ғафса, релси фоизки байкарагӣ. пафтагӣ барои подвал малали рехта. мана бинитон бо назин нишон медиҳам. мана релсҳои бақувват пафтагӣ. документош нағз. ягон хел камбудиш не. нархаш 750 000 сом бо арзон мешавад. ин подвалаш. бо ягон хел саволотон бошад, мана ин номери расияшанда фақат ватсап кор мекунад. номери расияшон соҳиби хона фақат ватсапшон кор мекунад. номери тселашон кор мекунад. барои ҳамин ҳар душман телефон мекунтон. ягон хел саволотон бошад, албатта ин подвалаш. саволотон бошад, албатта занг мезанитон. главный свет, об, документ ҳамаш нағз қоидавӣ. нархаш 750 000 сомон. 6 сотиқ замин. аз 12 микрорайон. аканал поён бародаро. ман бояд гуфтам аканал поён, боли навобод. рақами 9 ба газелаш ба
ҳамин 5 минутра пешгом меред тамом. Мана оби лучински бурора мондаги оба шай. Ягон хел кам будаш ниёзраш ба. Саволотам бошад, ман соҳиби хонага телефон мекунам, бо муомила мекунам.